дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола беш аз 250 000 тифл ба дунё меояд ки аз солим ва тарбияи хуби он ояндаи кишвар вобастагӣ зич дорад. маҳз ба ҳамин хотир дар вилояти Суғ семинар баҳри солимии модару кӯдак гузаронда шуд. таҳлилҳои мутахассисон нишон медиҳад ки ҳоло дар кишвар 31 000 кӯдакони маъюб, яъне имконияташон маҳдуд зиндагӣ доранд. ин рақам ҳамасола зиёд мешавад. аз ин рӯ барои пешгирии тавлиди кӯдаки нуқсондор мақомот дар ҳамкорӣ бо ташкилотҳои ҷамъиятиву байналмилалӣ чораҷӯӣ мекунад. агар дар ҷумҳурӣ ҳар сол зиёда аз 2000 нуқсон таваллуд шавад, мо шумо 3000 нуқсон дарёфт мекунем дар рӯзҳои аввали ҳаёт. барои чӣ буд 2000 таваллуд мешавад? ана дар ин самт мо бояд кор барем. агар нуқсон норасӣ он бемориҳое ки дар рафти ҳаёт пайдо мешаванд, мо шумо пешгирӣ кунем, ояндаи Тоҷикистон дурахшон буде. барое ки кӯдаки солим миллати пуриқтидор ҳисоб мешавад. таваллуд мо дар арсаи хеле баланд қарор дорем ва кӯшиш ба харҷ бояд буд ки ҳар як зан дар вақти ҳомиладорӣ назорати антинаталие ки хеле ки вилоят қайд мекунад ба 99% қариб расондааст, ин дар коғаз не дар амал буд ки ягон зан нафт. дар вилояти Суғ мизи мудаввар оид ба саривақт пешгирӣ намудани тавлиди кӯдаки нуқсондор ва пешгирии бемории кӯдакон баргузор гардид. он бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғ, раёсати тандурустии вилоят ва дар ҳамкорӣ бо намояндагии хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид ЮНИСЕФ баргузор карда шуд. ҳадафи асосии он солим ва сиҳат тарбия ва ба камол расонидани кӯдакон аст. خدمترسانی با مادر و کودک و دنیا آوردن نسل سالم یکی از مسائل محور روز است و همه ما متخصصان امروز باید به این مسئله یک نظری جدی داشته باشیم و برای در آینده و باید رساندن این مسائل و خدمترسانی با مادر و کودک تمام نیروی تمام قوت تمام دانش خود را صرف کرده باشیم. дар доираи семинари мазкур замимаи иттилоотӣ бебо муаррифӣ карда шуд. ин замима маслиҳатҳои муфид ба модарони ҷавон медиҳад то кӯдакон солим тавлид ва сиҳат ба воя расанд. замимаи иттилоотии бебо то имрӯз дар 11 кишвари ҷаҳон муаррифӣ гардидааст ва аз он волидон истифода мекунанд. онро метавон аз шабакаи интернет боргирӣ карда ба телефони мобилӣ насб намуд. Проводим презентацию мобильного приложения Бебо, которое было открыто в Республике Таджикистан для поддержки родителей и детей раннего возраста. Также данное приложение предназначено для использования специалистами в сфере здравоохранения и дошкольного образования. Данное предложение Бебо предназначено для детей от 0 до 6 лет и охватывает такие сферы раннего развития, как хорошее здоровье, адекватное питание, родительство, раннее обучение и защиту безопасность. Данное предложение позволяет родителям следовать за ранним развитием ребенка, следовать за календарем иммунизации и планового осмотра. Также мобильное приложение позволяет родителям отслеживать рост и вес ребенка. И что немаловажно ответить, что данное приложение доступно для Таджикистана на русском и таджикском языках. дар ҷумҳурии Тоҷикистон 42% аҳолиро кӯдакон ташкил медиҳад. давоми 6 моҳи соли 2022 112 000 кӯдак таваллуд гардидааст ки қариб 30 000 нафар тифлакон дар вилояти Суғ ба дунё омаданд ки байни онҳо тифли нуқсондор низ вуҷуд дорад. яке аз мақсадҳои асосии ташкил ва баргузории семинар ин пешгирии тавлиди тифли нуқсондор ва бунёди ҷомеаи солим аст. гузориши Мафтунушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти Хабар.